таваллуди исои масеҳ. вақте ки модари ӯ марьям ба ақди юсуф даромад, пеш аз он ки ҳамбистар шаванд, маълум гардид ки вай аз рӯҳулқудс ҳомиладор аст ва шавҳари вай юсуф, ки марди одил буд ва намехост вайро ғамгин кунад, ба дили худ гуфт, ки вайро пинҳонӣ ҷавоб диҳанд фиристанд. аммо вақте ки ӯ дар чунин андеша буд, фариштаи худованд дар хоби ӯ зоҳир шуда гуфт: «Эй Юсуф, писари Довуд, аз гирифтани зани худ Марьям натарс, зеро ки он чи дар вай ба вуҷуд омадааст аз рӯҳулқудс аст ва писаре хоҳад зоид ва ту ӯро Исҳоқ хоҳӣ номид, зеро ки ӯ қавми худро аз гуноҳҳояшон наҷот хоҳад дод». ва ҳамин воқеа шуд, то ба амал ояд каломе ки аз Худованд бо забони набӣ гуфтааст: «Инак бакирай ҳомиладор хоҳад шуд ва писаре хоҳад зоид ва ӯро Имонуил хоҳад номид», ки маънояш ин аст: Худо бо мо. ва Юсуф аз хоб бедор шуда ончунон рафтор кард, ки фариштаи Худованд ба ӯ фармуда буд, ва зани худро қабул кард ва бо ӯ ҳамбистар нашуд, то даме ки ӯ писари нахустини худро зоид ва ӯро Исоқ номид. чун Исо дар паёми подшоҳи Ҳиродус дар Байдаллаҳи Яҳудон таваллуд ёфт, аз ҷониби шарқ ва Иерусалим мунаҷҷимон омаданд гуфтанд: «Куҷост он подшоҳи яҳудиён, ки таваллуд ёфт? Зеро ки ситораи ӯро дар шарқ дидем ва омадем, ки ӯро парастиш кунем». чун подшоҳ Ҳиродус инро шунид, дар изтироб афтод ва бо вай тамоми Иерусалим ҳам ва ҳамаи саркоҳинон ва китобдонони қавмро ҷамъ карда, аз онҳо пурсид, ки масеҳ бояд дар куҷо таваллуд ёбад. ва вай гуфтанд: «Дар Байдаллаҳи яҳудиён». он гоҳ Ҳиродус роҳнаҷимонро пинҳонӣ даъват намуда, вақти пайдоиши ситораро аз онҳо фаҳмида гирифт ва онҳоро ба Байдаллаҳ равона дод. гуфт: «Биравед ва аз авҳоли кӯдакак дурустак пурсуҷӯ кунед ва ҳамин ки ӯро ёфтед, ба ман хабар диҳед, то ки ман ҳам рафта ӯро парастиш кунам». онҳо суханҳои подшоҳро шунида равона шуданд ва инак ситорае, ки дар шарқ дида буданд, пешпеши онҳо мерафт ва ба болои он ҷое, ки кӯдак буд, расид. биистод ва ситораро диданд, беандоза шод ва хушҳол гардиданд ва ба хона даромада кӯдакро бо модараш Марьям диданд ва зону зада ӯро парастиш карданд ва ганҷинаҳои худро кушода инъомҳои тилло доданд ва нур ба тақдим карданд. ва чун дар хоб ба онҳо ваҳй омад, ки ба назди Ҳиродус барнагарданд, онҳо аз роҳи дигар ба ватани худ баргаштанд.